якум олимпий паралимписта. қаҳрамон мусобоев тӯли 4 моҳ аст ки барои иштирок дар мусобиқаи байналмилалии харгӯши зарин ки санаи 7 декабр дар шаҳри Москва байни варзишгарони имконияташон маҳдуди Осиёи марказӣ баргузор мегардад омодагӣ дорад. тӯли 4 моҳ аст ки қаҳрамонҷон Мусобоев ва Қодиров Акмалҷон ба ин чорабинӣ тармим карда истодаанд ва соли гузашта Акмалҷон Қодиров қаҳрамони ин чорабинӣ. Имсол аз сабаби ки қаҳрамонҷон набуданд, имсол омада ино дар тармим дар шаҳри Қазоқистон буданд, ман омада омодагӣ достам. мусобиқаи байналмилалии харгӯши зарин зарфи дahum аст ки бо дастгирии федератсияи имконияташон маҳдуди шаҳри Москва соли як маротиба доир мегардад. дар як сол як маротиба дар шаҳри Москва тамоми варзишгоҳи имкониятшон маҳдуд дар онҷо аз шаҳри Москва аз давлатҳои Европа аз Осиёи марказӣ сарҷам шуда қувваозмоӣ мекунанд. Ман бовари комил дорам ки инҳо парчами тоҷикистон дар онҷо парахшон мегарданд ва соли 2020 ки дар шаҳри Токио Япония мусобиқаҳои параолимпӣ мешавад, ман боварӣ кунам ин ҳоли номаҳоро ману шумо мешунавем. бинобар гуфти сармураббии варзиши шаҳри Хуҷанд соли гузашта дар ин мусобиқа Акмал Қодиров ширкат варзида буд. Имсол бошад бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва сарпарастии ширкати Роҳи Сомонафт Қаҳрамон Мусобоев дар намуди варзишҳои шиноварӣ, найзапартоӣ вилояти Суғдро дар мусобиқаи байналмилалии харгӯши зарин байни варзишгарони имкониятшон маҳдуди Осиёи марказӣ намояндагӣ мекунад. Роҳи Сомон нафт дастгирӣ кардан ҳукумат бараҳмат бо касе ки дастгирӣ кардосиян ҳамашон бараҳмат ҷои якума гирифта бимӯ парчами тоҷикистона бардорем. ҳаракати мо ҳамин, нияти мо ҳамин. Мо ҳамин 3-4 кас халос не. Қаҳрамон Мусобоев ду карата чемпиони Осиё буда тӯли 5 сол мешавад ки байни варзишгарони имконияташон маҳдуди шаҳри Хуҷанд тамрин мекунад. Варзишгар боварӣ дорад ки дар ин мусобиқа ширкат варзида парчами Тоҷикистонро парафшон намояд. гузориши Шаҳроми Комилзод, Бурҳон Бурҳонов барои барномаи Хабар 24.